эмомали раҳмон раиси ҷумҳури тоҷикистон дирӯз амр додааст ки аз моҳи октябр даъвати ҷавонон ба сафи нерӯҳои мусаллаҳ оғоз шавад. Ин фармон дар бораи оғози мавсими тирамоҳӣ даъват ба артиши тоҷикистон аст. хидмат дар артиш барои ҷавонони аз 18 то 27 сола ҳатмист, вале шеваи даъват ба он бисёр интиқод мешавад. ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод ки амри ахирро аз назар гузаронид, ҳоло дар студия ҳамроҳи мо аст. Мирзонаби, салом. Фармони имсола оё тафовуте аз фармонҳои пешина дорад? бале, хиромон ва салом бинандагони гиромӣ, чандон тафовуте аз фармонҳои пешина дида намешавад ва мисли ҳар сола раиси ҷумҳур амр додааст ки сарбозоне ки 2 соли гузашта дар сафи нирӯҳои мусаллаҳ ба мисли артиши миллӣ, нирӯҳои марзбонӣ ва дигар ҷузъу томҳои ниҳодҳои қудративу интизомӣ хидмат карданд, ҷавоб дода мешаванд. Он гуна ки медонем, дар 2 соли гузашта ҷавононе дар сафи нирӯҳои мусаллаҳи тоҷикистон хидмат мекарданд ки аз 18 то 27 сол доштанд ва бояд то моҳи ноябр ба хона баргарданд. дар тоҷикистон хидмат дар сафи артиш ҳатмист ва ҳар ҷавоне ки ба синни 18 расидааст бояд 2 сол хидмати низомиро анҷом бидиҳад, ба шарте ки бемории ҷиддӣ ва ё истисноҳои дигаре надошта бошад. истисноҳои дигар ин аст ки агар ҷавоне падар ё модар ё хоҳараш ҳангоми хидмат ҳалок ва ё маъюби сахт шуда бошад, аз уҳдадории хидмат озод мешавад ва касе ки писари ягони оила ва ё писархонда аст ҳақ дорад ба артиш наравад. Ин аст масъала. бале, Мирзонаби, ва як масъала, чаро ҷавонони тоҷик ихтиёрӣ ба артиш камтар мераванд ва ҳар сол мавсимҳои даъват ба сафи нерӯҳои мусаллаҳ бо боздошт дар кӯчаҳову бозору донишгоҳҳо ба ҳамроҳ аст? бибинед, масъала ҳамеша бадрафторӣ бо сарбозони навомада, яъне наваскарон дар артиш бармегардад. ҳарчанд мақомот мегӯянд ки таҳқиру латукуб дар ҷузъу томҳои нерӯҳои мусаллаҳ кам шудааст, вале мо дар бораи латукуби сарбозе ё ҳалок шудани яке аз онҳо гузориш мегирем. масалан, аввали моҳи август гузорише доштем дар бораи марги Абубакр Ҳусейнзодӣ 22 сола ки рӯзи 4 август ба таври шабанок дар як қисми низомии раёсати нирӯҳои марзбонӣ дар ноҳияи Мазҷо ҳалок шуд ва як ҳамхидмату як фармондеҳи ӯ бо иттиҳоми осеб расонидан ба саломатӣ ва риоят накардани қоидаҳои муносибат дар артиш боздошт шуданд. ва моҳи июни ҳамин сол 2 сержанти собиқи як қисми низомиро дар Кони Бодом дастгир карданд ки дар сари 9 хидмати навомадашон калима ё ҳарфҳои Кони Бодомро навиштаанд. хулоса, хиромон, ҳамаи баҳсу ғавғо ва масъалаи аблава дар тирамоҳу баҳор аз масъалаи бадрафторӣ бармехезад. ин аст. ташаккур Мирзонаби Холиқзод буд дар бораи фармони нави даъват ба хидмат дар артиш дар Тоҷикистон.